Ассалому алайкум, бинандаҳои гиромӣ. Нашри навбатии барномаи иттилоотии ахборро мустақиман аз телевизиони Тоҷикистон пешниҳоди шумо менамоем. Шаби 22 апрел президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон, Пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон пас аз иштирок дар ҳамоиши минтақавии экологӣ ва ҷаласаи Шӯрои сарони давлатҳои муассиси Фонди байналмилалии наҷоти Арал аз шаҳри Остонаи Ҷумҳурии Қазоқистон ба ватан баргаштанд. Дар фурудгоҳи байналмилалии Душанбе президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмонро раиси Маҷлиси Миллии Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон, раиси Маҷлиси намояндагони Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон, сарвазири Ҷумҳурии Тоҷикистон, муовини якуми роҳбари дастгоҳи иҷроияи президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон ва дигар шахсони расмӣ истиқбол намуданд. Ёдовар мешавем, ки 21 апрел президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон, Пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо мақсади иштирок дар ҳамоиши минтақавии экологӣ ва ҷаласаи Шӯрои сарони давлатҳои муассиси Фонди байналмилалии наҷоти Арал вориди шаҳри Остонаи Ҷумҳурии Қазоқистон шуданд. 21 апрел президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон, Пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон барои иштирок дар ҳамоиши минтақавии экологӣ ва ҷаласаи Шӯрои сарони давлатҳои муассиси Фонди байналмилалии наҷоти Арал вориди шаҳри Остонаи Ҷумҳурии Қазоқистон шуданд. Дар фурудгоҳи байналмилалии ба номи Нурсултон Назарбоев президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмонро сарвазири Ҷумҳурии Қазоқистон Олжас Бектенов ва дигар намояндагони воломақом гарму самимӣ истиқбол гирифтанд. Ба ифтихори меҳмони олиқадр майдони фурудгоҳ бо парчамҳои давлатӣ оро ёфта, қаровули фахрӣ саф ороста буд. 21 апрел дар шаҳри Остона мулоқоти президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон, Пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо президенти Ҷумҳурии Қазоқистон муҳтарам Қосимжомарт Токаев баргузор гардид. Дар ҷараёни суҳбат сарварони ду давлат ҳолати кунунӣ ва дурнамои муносибатҳои дуҷонибаи дӯстӣ ва ҳамкории Тоҷикистону Қазоқистонро дар заминаи шарикии стратегӣ ва ҳампаймонӣ мавриди муҳокима қарор доданд. Ҷонибҳо аз ҷараёни баланди густариши шарикии ду кишвар дар ҳамаи самтҳо изҳори қаноатмандӣ намуданд. Аҳамияти таҳкими минбаъдаи муколамаи сиёсии байнидавлатӣ, тавсеаи робитаҳои тиҷоративу иқтисодӣ ва сармоягузорӣ дар соҳаҳои мавриди манфиатҳои тарафайн, бахусус дар бахшҳои саноат, нақлиёт, логистика ва аграрӣ таъкид гардид. Ба сатҳи хуби афзоиши ҳаҷми тиҷорати дуҷониба, ки аз рӯи натиҷаҳои соли 2025 1,2 миллиард долларро ташкил дод, ишора карда шуд. Соҳаҳои рақамикунонӣ, инноватсия, технологияҳои муосир ва зеҳни сунъӣ ба сифати самтҳои ояндадори ҳамкорӣ муайян карда шуданд. Дар арсаи фарҳангиву башарӣ суҳбат атрофи тавсеаи таҷрибаи мубодилаҳои эҷодӣ, ҳамчунин робитаҳо дар соҳаҳои илму маориф сурат гирифт. Дар самти амният сарони давлатҳо ба масъалаҳои таҳкими ҳамкориҳо дар соҳаҳои низомӣ, низомиву техникӣ, инчунин муқовимат ба хатару таҳдидҳои ҷаҳониву минтақавӣ диққати махсус доданд. Дар баробари ин суҳбат фарогири масъалаҳои ҳамкории бисёрҷониба дар чорчӯби сохторҳои байналмилалӣ ва минтақавӣ буд. Дар ин замина мубодилаи афкор оид ба рӯзномаи ҳамоиши экологии минтақавӣ ва ҷаласаи навбатии Шӯрои сарони давлатҳои муассиси Фонди байналмилалии наҷоти Арал сурат гирифт. 21 апрел президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон, Пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар ҳошияи ҳамоиши экологӣ дар Остона бо президенти Ҷумҳурии Арманистон муҳтарам Ваган Хачатурян мулоқот намуданд. 21 апрел президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон, Пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар ҳошияи ҳамоиши экологӣ дар Остона бо президенти Ҷумҳурии Арманистон муҳтарам Ваагн Хачатурян мулоқот намуданд. Зимни суҳбат атрофи доираи васеи масъалаҳои мавриди таваҷҷӯҳи муштарак дар муносибатҳои ду кишвар ва ҳам вобаста ба рӯзномаи бисёрҷониба мубодилаи афкор сурат гирифт. Президенти кишвари мо аз ҷумла изҳор доштанд, ки муносибатҳои миёни Тоҷикистон ва Арманистон ба анъанаҳои деринаи дӯстию ҳамкорӣ, эҳтиром ва эътимод ба якдигар асос ёфтанд. Дар идома ҳамкории сиёсӣ, тиҷоративу иқтисодӣ, сармоягузорӣ ва фарҳангию башарии миёни ду кишвар баррасӣ гардид. Таваҷҷӯҳи хос ба масъалаҳои амнияти минтақавӣ ва байналмилалӣ, бахусус ба вазъият дар Ховари Миёна зоҳир карда шуд. Вобаста ба ин мавзӯъ муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бори дигар мавқеи устувори давлати моро дар ин масъала таъкид карда изҳор доштанд: мо қотеона ҷонибдори ҳалли осоиштаи ҳама гуна низоъҳо ва баҳсҳо бо истифода аз воситаҳои сиёсӣ ва дипломатӣ ҳастем. 22 апрел Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон, Пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар шаҳри Остона дар ҳошияи саммити минтақавии экологӣ дар мавзӯи диди муштарак барои ояндаи устувор якҷо бо дигар сарони давлатҳо ва ҳайатҳои иштирокдор аз намоишгоҳи саммит боздид намуданд. 22 апрел Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон, Пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар шаҳри Остона дар ҳошияи ҳамоиши минтақавии экологӣ дар мавзӯи диди муштарак барои ояндаи устувор якҷо бо дигар сарони давлатҳо ва ҳайатҳои иштирокдор аз намоишгоҳи ҳамоиш боздид намуданд. Дар намоишгоҳ павилиони Тоҷикистон ҳам мавҷуд аст, ки саҳми кишвари моро дар пешбурди рӯзномаи иқлим нишон медиҳад. Ба сарони давлатҳо дар павилиони Тоҷикистон оид ба мушкилоти ҷаҳонии обшавии пиряхҳо, ҳифзи гуногунии биологӣ, беҳдошти муҳити зист, аҳамияту авлавияти гузариш ба иқтисодиёти сабз ва рушди экотуризм маълумот пешкаш кард. Дар гӯшаи Тоҷикистон гуногунии табиат ва мероси фарҳангии Тоҷикистон, анъанаҳо, ҳунарҳо ва санъат, ки робитаи амиқи мардумро бо муҳити зист инъикос мекунанд, мақоми хоса дорад. Иттилоъ дода шуд, ки дар Тоҷикистон ба ҳифзи гуногунии биологӣ ва робитаи инсону табиат диққати махсус медиҳанд. Татбиқи босамари барномаҳои ҳифзи бабри барфӣ ва барқарорсозии саршумори бузи пармашох ва гӯсфанди кӯҳии архар Марко Поло аз ҷумлаи тадбирҳои назарраси ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон ба шумор меравад. 22 апрел ҳамчунин Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон, Пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар шаҳри Остонаи Ҷумҳурии Қазоқистон дар ҳамоиши минтақавии экологӣ дар мавзӯи диди муштарак барои ояндаи устувор иштирок ва суханронӣ намуданд. Уважаемый Касым-Жомарт Кемелевич, уважаемые главы государств, уважаемые участники саммита. Прежде всего, хотел бы выразить нашу признательность президенту Республики Казахстан, уважаемому Касым-Жомарту Кемелевичу Токаеву за приглашение и традиционное гостеприимство. Также хотел бы присоединиться к поздравлениям в адрес президента Республики Армения. Поздравляю вас, Вагн Гарникович, с днем рождения. Желаю вам, уважаемый коллега, крепкого здоровья и всяческих успехов. Саммит проходит в условиях, когда изменение климата, деградация экосистем, дефицит водных ресурсов и стихийные бедствия становятся серьезными вызовами как для нашего региона, так и всего мира. Это, безусловно, требует от нас согласованных действий. Как известно, на территории нашей страны формируется до 60% водных ресурсов Центральной Азии. Это подчеркивает важную роль горных экосистем Таджикистана в обеспечении водоснабжения и устойчивого развития региона. В этом контексте особую обеспокоенность вызывает ускоренное таяние ледников и сокращение снежных ресурсов. Из 14 тысяч ледников Таджикистана более 1300 уже полностью растаял. Процесс интенсивного таяния ледников имеет тенденцию усиления по всему миру, что приводит к нарушению водного баланса, возникновению угроз для окружающей среды и увеличению риска стихийных бедствий, связанных с водой. Наряду с этим хотел бы отметить тревожную тенденцию роста частоты и продолжительности в наших странах проявление пыльной бури, которые отрицательно влияют на здоровье населения и окружающую среду. В Таджикистане только в прошлом году были зафиксированы более 60 эпизодов пыльной бури. Их длительность в общей сложности составила порядка 7 месяцев. Этого раньше не было. Между тем, еще в начале 90-х годов прошлого века частота таких погодных явлений составляла всего 2-3 раза в год. Уважаемые участники саммита, наша страна в рамках Душанбинского водного процесса продолжает свои последовательные усилия по продвижению глобальной водной и климатической повестки. Сегодня на стадии активной реализации находится резолюция ООН о международном десятилетии действий «Вода для устойчивого развития». В контексте объявления 2025 года Международным годом сохранения ледников в прошлом году в городе Душанбе прошла первая международная конференция высокого уровня по сохранению ледников. Она стала эффективной платформой для объединения усилий заинтересованных сторон и принятия дальнейших мер в этом направлении. Важное значение при этом имеет резолюция ООН об объявлении десятилетия действий в поддержку криосферных наук, принятая под нашей совместно с международными партнерами инициативе. Мы намерены создать в городе Душанбе региональный центр по изучению и мониторингу ледников и криосферы Центральной Азии под эгидой Всемирной метеорологической организации. Надеемся на поддержку партнеров в продвижении этого вопроса. Уважаемые участники саммита, сегодня во многих странах и регионах мира в качестве приоритетов развития рассматриваются вопросы содействия климатическому переходу. Отдельное внимание уделяется расширению возможностей использования возобновляемых источников энергии. В фокусе внимания также находятся вопросы повышения энергоэффективности и формирования низкоуглеродной экономики. Для Таджикистана развитие гидроэнергетики и других чистых источников энергии является стратегическим приоритетом. В нынешних условиях особую значимость приобретает мобилизация экологических инвестиций и внедрение рыночных механизмов поддержки зеленого роста. В этой связи правительство Таджикистана осуществляет выпуск зеленых облигаций. Это является важным шагом на пути интеграции страны в глобальную систему устойчивого климатического финансирования. Считаем целесообразным рассмотреть возможность поэтапного формирования регионального углеродного рынка в целях поддержки усилий по сокращению выбросов и привлечению новых инвестиций. Охрана и рациональное использование биологических ресурсов является важнейшим шагом в решении вопросов окружающей среды. Исходя из этого, в Таджикистане принята конкретная программа по озеленению страны на период до 2040 года. Она предусматривает посадка более 1 миллиарда деревьев в целях восстановления лесных экосистем. Следует подчеркнуть, что за годы независимости общая площадь особо охраняемых природных территорий в республике увеличилась с 2,5 до 22%. Наряду с этим Таджикистан активно реализует различные государственные программы и проекты по сохранению уникальных и редких видов горной фауны. Данные меры, в частности, направлены на охрану и рост численности снежного барса, одного из символов горных экосистем Центральной Азии, а также винторогого козла или мархура, горного барана и архара, известного как Марко Поло. Численность достигла до более 30 тысяч. Эти и другие наши усилия направлены на защиту естественной среды обитания и обеспечение бережного отношения к природе. Уважаемые коллеги, в целях повышения эффективности регионального экологического сотрудничества мы выступаем за выработку согласованных региональных позиций на международной арене. В этом контексте, а также хотел бы отметить значение созданного в городе Душанбе Центра по обращению с отходами, который может эффективно использоваться в качестве региональной платформы. Уважаемые участники саммита, сегодня мы примем совместную декларацию глав государств Центральной Азии и утвердим региональную программу действий до 30 года. Эти документы, несомненно, станут еще одной основой для дальнейшего развития экологического взаимодействия в регионе. Отрадно отметить, что глобальные инициативы Таджикистана неизменно находят поддержку наших партнеров и служат основой для продвижения общих интересов стран Центральной Азии на международном уровне. Обозначенные выше и другие вопросы водной и экологической повестки будут рассмотрены в рамках 4-й международной конференции высокого уровня по реализации целей международного десятилетия действий «Вода для устойчивого развития», которое пройдет в Душанбе в третьей декаде мая текущего года. Будем рады видеть делегации ваших стран, уважаемые коллеги, в Таджикистане. Благодарю за внимание. 22 апрел президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон, Пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар шаҳри Остона дар ҷаласаи Шӯрои сарони давлатҳои муассиси Фонди байналмилалии наҷоти Арал иштирок ва суханронӣ намуданд. 22 апрел президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон, Пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар шаҳри Остона дар ҷаласаи Шӯрои сарони давлатҳои муассиси Фонди байналмилалии наҷоти Арал иштирок ва суханронӣ намуданд. Таъкид гардид, ки аз замони таъсиси фонд Тоҷикистон онро ҳамчун механизми муҳими ҳамкории бисёрҷониба байни кишварҳои минтақа дар масъалаҳои идораи захираҳои об ва экология эътироф намудааст. Роҳбари давлати мо муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон иброз доштанд, ки буҳронҳои бузурги экологӣ дар минтақа, аз ҷумла фоҷиаи баҳри Арал, аз мо тадбирҳои минбаъдаи муштаракро талаб менамояд. Гуфта шуд, ки дар давоми давраи гузашта мо дар доираи Фонди байналмилалии наҷоти Арал ба ташаккули майдони фароғ барои муҳокимаи озоди масъалаҳои марбут ба ин буҳрон ва ҷалби таваҷҷӯҳи ҷомеаи ҷаҳонӣ ба ин мушкилот муваффақ шудем. Ҳамчунин зикр гардид, ки бо талошҳои муштарак ва бо дастгирии шарикони байналмилалӣ дар кишварҳои мо лоиҳаҳо ва барномаҳои зиёди минтақавӣ дар идоракунии захираҳои об ва ҳифзи муҳити зист татбиқ гардиданд. Муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аз рӯбарӯ шудан бо хатарҳо ва мушкилоти ҷиддии дорои хусусияти экологӣ дар минтақа ёдовар шуда, обшавӣ бо суръати пиряхҳо, таназзули низомҳои экологӣ ва офатҳои табиии гуногуни вобаста ба обро аз ҷумлаи онҳо номиданд. Хокборишҳо, ки дар солҳои охир ба зуҳуроти бисёр маъмул табдил ёфтаанд, махсус таъкид карда шуд. Зикр гардид, ки хокборишҳо ҳам ба саломатии аҳолӣ ва ҳам ба пиряхҳо, манбаи асосии оби нӯшокӣ, ва заминҳои кишоварзӣ, манбаи асосии даромади аксари аҳолии кишварҳои минтақа, таъсири манфӣ мерасонанд. Дар робита ба ин даъват карда шуд, ки барои бартараф намудани оқибатҳои манфии ин зуҳурот чораҳои муштараки қатъӣ андешида шавад. Тоҷикистон, ки дар ҳудуди он то 60% ҷараёни дарёҳои минтақа, манбаи асосии оби тоза, ташаккул меёбад, оқибатҳои ин офатҳоро бо шиддат эҳсос менамояд, изҳор доштанд президенти кишвари мо муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон. Таъкид шуд, ки афзоиши босуръати аҳолӣ ва зиёдшавии истеъмоли об дар ҳама бахшҳои иқтисодиёт дар якҷоягӣ бо тағйирёбии иқлим ба захираҳои об фишори назаррас меорад. Ин омилҳо мустақиман ба суботи энергетикӣ, озуқаворӣ ва экологӣ дар минтақа таъсир мерасонад. Муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон таъкид намуданд, ки дар чунин шароит бояд ба истифодаи самараноки механизмҳои мавҷудаи ҳамкорӣ дар масъалаҳои захираҳои об дар Осиёи Марказӣ афзалияти хоса дода шавад. Сарвари давлати мо мутобиқсозии фондро ба воқеияти замон барои таҳким ва рушди ҳамкории минтақавӣ дар ҳавзаи баҳри Арал муҳим шумурданд. Гуфта шуд, ки Тоҷикистон пайваста ҷонибдори такмили сохтории ташкилӣ ва заминаи шартномавии ҳуқуқии фонд бо мақсади бахшидани самаранокии бештар ба фаъолияти он мебошад. Президенти кишвари мо муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон пешниҳод намуданд, ки дар чаҳорчӯби Фонди байналмилалии наҷоти Арал Комиссияи байнидавлатии энергетикии Осиёи Марказӣ таъсис дода шавад. Тавре зикр гардид, масъалаҳои вобаста ба об дар саросари ҷаҳон афзалиятнок ва хеле ҳассос боқӣ мемонанд. Муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон изҳор доштанд, ки минтақаи Осиёи Марказӣ ва механизмҳои ҳамкорие, ки мо таъсис додаем, намунаи мусбати истифодаи муштараки захираҳои обиро нишон медиҳанд. Бо назардошти мушкилоти дар боло гуфташуда ва рушди технологияи нав, мо бояд тадбирҳои истифодаи маҷмӯӣ ва оқилонаи захираҳои обӣ ва ҳифзи онро пурзур намоем, таъкид карданд президенти кишвари мо муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон. Дар робита ба ин тезондани татбиқи технологияҳои нави сарфакунандаи об ва энергия дар соҳаи кишоварзӣ, бахши коммуналӣ ва саноат, тайёр кардани насли нави мутахассисон, тавсияи мубодилаи академикӣ ва таҳқиқоти муштараки илмию амалӣ оид ба масъалаҳои тағйирёбии иқлим ва истифодаи оқилонаи об аз вазифаҳои аввалиндараҷа номида шуд. Муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон зимни суханронӣ аз пешбурди масъалаҳои рӯзномаи ҷаҳонии об ёдовар шуда, таъкид намуданд, ки имсол ҷиҳати татбиқи ташаббусҳои Тоҷикистон дар соҳаи об дар охири моҳи май дар шаҳри Душанбе конфронси чоруми байналмилалии сатҳи баланд оид ба 10-солаи байналмилалии амал «Об барои рушди устувор» солҳои 2018-2028 баргузор мегардад. Дар фароварди сухан роҳбари давлати мо муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аз роҳбарони ҳайатҳои иштирокдори ҷаласа даъват намуданд, ки ба Тоҷикистон ташриф оварда, дар ин конфронси сатҳи баланд ширкат варзанд. Бинандаҳои азиз, бо расидани дигар хабаргузоришҳо ҳамкоронамон дар нашрҳои минбаъда ба шумо иттилоъ медиҳанд. Саломат бошед.